раҳматуллоҳи ва баракату ҳама каса хуш омадед ба шабакаи Қадамшоҳи Исоев. имрӯз мехоҳам як видеоро пешкаши шумо гардонам, як навореро ки қиссаи хеле аҷибай, хеле ҳайратоварай. холаи Ало Шақшақ, номи қисса чунин холаи Ало Шақшақ. пешаи қиссаро пешкаштон гардондан ба шумо тавсия метавам спонсори ами канала, ами навора, вообще спонсоре ки ами видеоро пешкаши шумо мегардона Қадамшоҳи Исоев хча, яъне ки хидма. барои шумо тавсия метавам ки метавонед шумо билети арзон ба ватан, яъне авиакасса дар номи хидм ҳастае ки шумо метавонед занг зада билета заказ кунед. кадомит ки документ надорен, ай хона буромада наметавонед, занг мезанед тариқи WhatsApp, имо, Viber, метавонед билети хитона заказ кунед бе ягон проблема. омада паспортона дар касса дода мегзарен мерен. кадоме ки документ дора, кадоме ки метавона биёя, марҳамат, офиси мо дар метро Новокузнец, улица Балшой, Татарский дом 35. билети арзон ба нархи арзон харидорӣ кунад. канали мо, шабакаи мо спонсор надора, яъне ки спонсори мо подписчикомонай. агар хоҳем ки моро спонсорӣ кунед, номрои телефони моро ба дӯстотон тавсия бидеҳед ки билети арзон ба нархи дастрас ҳар вақти мехоҳем шумо занг зада метавонед ки ҳамин хел через WhatsApp, Viber оформид кунед, метавонед ки офис омада оформид карда билети хитона гирен ба ватан парвоз кунед. бародаро, апо, хоҳаро, ман ба шуморо AdinXB даъват намекунам, ягон рекламаи лишни даъват намекунам, фребтон намекунам ки боротона Тоҷикистон роҳӣ кунед, баъд асон проблематон намекунам. ман барои шумо имена компанияи фирмаи хидм, ширкати хидм ки Қадамшоҳи Исоев, ягон фреб, фанд, ягон чи нест. ма чӣ хеле ки мебинед рӯпарӯтон шишта гап задестам. чанд наворам ҳастай дар ҳами дурун, адресомам ҳастай ки бисёриё занг мезанед. дар сухани аввал салом алейк, акаи дурӯғ нестай, акаи фреб нестай. не, одами фребгари хел ранги маворид дар назди камера шишта қатъи шумо суҳбат намекунад ки биен билети арзон бихаред. гап бисёр шид, қиссаро мемонам, ҳама каса гӯш мекунем, фикри худмонро дар комментария менависем. раҳмат барои дастгиритон. хай, қиссаро мемонам, гӯш мекунем. мо ин қиссаро чунин ном гузоштем: Ало Шақшақ. Самия аз рӯзе ки худашро ҳамчун инсон шинохта аст, доим аз пайи суханҷӯӣ аст. агар ҷое гаперо шунавад, зуд ба он гап аз худаш чизе бадвоймаҳӣ илова карда ба дигарон мерасонад. ҳаёти Самия фақат гапҷӯиву гапбарӣ буд. барои ҳамин наздикону дугонаҳояш ба номаш лақаби Ало Шақшақро илова карда буданд. акнун номи ӯ холаи Ало Шақшақ буд. як рӯз дар пеши хона бо занҳои маҳалла нишаста суҳбат доштанд. ногаҳон зани ҳамсоя гуфт ки духтарамро шавҳараш оварда мондаасту мегӯяд ки то рафторашро дигар накунад ба хона намебарам. ин гапро Самия шунида давида рафта аввал ба модараш хабар расонд ки духтари ҳамсоя дасти чапро оварда ба хонаашон шавҳараш мондаасту гуфтааст ки талоқатро додам. сипас давида рафта ба духтарони ҳамсоя обу ранг дода нақл кард ки оё медонед Санифаро шавҳараш бо марди дигаре дастгир карда талоқ карда оварда ба хонаашон мондааст. ин гап дар як зум байни тамоми истиқоматкунандагони маҳалла ва хешу таборони ҳамсоязан паҳн гардид. ҳамсоязан тасалло додани дигаронро фаҳмида ҳайрон шуду гуфт ки ин гапро бори аввал мешунавад. охир домод чизе дар бораи ҷудошавӣ ба забон наовардааст. Самия агар рӯзе дар бораи чизеву касе ғайбат накунаду бо обу ранг нақл накунад, касал мешуд.
ҳатто гоҳ ба суҳбати падару модараш гӯш карда, аз он ба худ гапҳое мебофту ба дигарон мерасонид ва аз ин рафтори аблаҳонааш ҳаловат хосае мебурд. борҳо падару модар ӯро шинондану насиҳат карданд, ки суханчинӣ кори шайтон аст, ин корро накун. ӯ гӯш намекард. синфи даҳумро хатм карду хостгоре баромад. ӯро падару модараш боз ҳам насиҳати зиёд карда ба шавҳар доданд. Самия дар хонаи шавҳар сахт ғамгин шуд, чунки ин ҷо хонаи ором буду касеро ғайбат намекард. Самия аз хуштоманаш гап мегирифт. хуштомани сода нафаҳмида дар бораи хонавайроншавии ду духтари калонаш ба ӯ рози дил кард. Самия ин гапро шунида чапакзада акнун барояш мавзӯъ пайдо шуд. барои хабаркашиву ғайбат ба модар занг зад. нақл кардан шуд. модар ҷангаш карда гуфт, ки ту ақлатро ба ҷояш мон. ту занаки шавҳардор ва суханчинӣ ба ту намезебад. вале Самия баҳонаи обгирӣ ба хонаи ҳамсоя рафта сирри ин хонаводаро ба обу ранги зиёд ба онҳо нақл карда, аз ин мишмишҳо шавҳараш дарак ёфту ӯро аз дар берун кард. хонавайрон шуда ба хонаи падар омад. акнун рӯзи дароз дар хараки назди ҳавлияшон нишаста каси раҳгузарро ишора карда фақат бадгӯӣ мекард. ҳамин тавр рӯзҳо солҳо гузаштанду ӯ дигар шавҳар накард. хостгорон аз суханчиниаш огоҳ ёфтанд ва барои зангирӣ розӣ намешуданд. падару модар ҳам аз дунё гузаштанду барои духтари ягонаашон ҳавлиро мерос гузошта. хулоси гап, Самия ба синни 70 расиду ҳамон ғайбат мекард хонаи чандин одамонро ба суханҳои тӯҳматиаш ноҷояш вайрон карда худ аз ин лаҳзат мебурд. ҳатто пеш аз мурданаш гуфт, ки ман медонам, ки рӯзе дилам аз набудани хабару ғайбат кафида мурданам мумкин ва ҳамин тавр ҳам шуд. Самия алошақшақ рӯзи охирони умраш дар харак танҳо нишаста оҳ кашида ба ҳавлияш даромада ва дигар набаромад. ҳамсояҳо хавотир шуда дарошро шикастанд. даромаданд ӯро дар бистари хобаш мурда дарёфтанд. Самия аз дарди сактаи қалб вафот карда буд. муаллиф Шаҳлои Наҷмиддин ва овозгардон бошад Қадамшо Исоил. дӯстони ман, навор ҳам ба поён расид. фикри худтонро дар комментария нависен. ҳатман дар видео лайк гузорен, то ки дигарҳо ҳам бинанд, фаҳманд ва ҳатман нависен, ки дар ҳаёт чунин одамон вуҷуд доранд ё не, ё ин ки нақли кардаи мо афсона буд. боқӣ дар паноҳи худо бошен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳдор бошад. ай гапи бад дур гардонад.